алайкум дӯстони азиз, апа ва хоҳарони меҳрубон. Ҳамаи шуморо ман ба каналам хушомадед мегӯм. Умедворам ки ҳамаи шумо сиҳату саломат ҳастед ва ирӯза видеомон сар мешава айнам хеле рафтани роҳ ки дар инҷа ман хонаи тағои шавҳарам рафтаистам. Дар уҷа банка маҳкам мекунем, ош тайёр мекунем. баҳри шумо тарзи тайёр карданашам нишон метиҳам, банкҳоро маҳкам кардагишам нишон метиҳам. шумо метавонед ки то охири видео бо мо ҳамроҳ бошед. боварӣ дорам ки шумо дар видеои мо маъқул мешавад. хай духтаро ира ҳай раҳи тарафи калелинай ай пеши ресторани райҳона то пеши байналмилалира мерем, баъд пешихода мегзарем и тарафаш хел кӯчаҳои калелинай. Ма хая остановкаам набуда, агакуқа дур нест дар хонамон. Ман пиёда омадам. баъд иҷода мо аввал оша андохтем, бовар кунем духтаро. ҳамин дег саб сафед буд. вақте ки мо алоба гирён кардем, руғана рехтем, дег худай худам хеда сиёҳшавӣ даромад. хайро аҳамият надиҳем, чунки деги аловай барои ҳамин камтарак сиёҳ шид. камтарак не хелак сиёҳ шид. хай иҷода мо ош кардесем, чӣ хеле ки шумо дидем, руғана андохтем, баъд гӯшта жарид кардем, пиёза жарид кардем, сабзиро жарид кардем камтарак, баъд об андохтем, камтар ҷӯшондем, баъди ӯ боша бринҷа андохтем, хай дам партофтем. оши мо тайёр шуда гинам хеле ҳавлиҳа ки бигем ки хушрувак доранд, ҳавои тоза, даҳону поёнаш каравот мондагиай духтаро. бениҳоят ҳавлира ман дӯст медорам. хела будем дар ҳавои тоза шиштем, суҳбат кардем. хай духтаро ман дар инҷа фақат наворгир будам. иҷа хай оша тайёр карданд. чира звирабой дигари рӯзашда звирабой кардагем, помидоршакаров кардагем. видеои ояндада ӯ видеоҳои звирабоя қатъи помидоршакаровам мемонам. баҳри шумо тамошо мекунед. навор кардагем. азбаски наворам дрози бад мешудад, барои ҳамин ман ози тайёр кардани тамата мондам, қатъи ош. баъдан ӯра мемонем. хай звирабои помидоршакарова дар инҷа оши мо тайёр шуд. нигаҳ кунед, оши аловии бамаззаҳак тайёр шуд. бовар кунед ҳам қадар хушрӯ буд. ай ҳама нағзиш дар ин буд ки дар ҳавои тоза будем. ош дар ҳавои тоза. дӯстони азиз, то охири видео моро пайравӣ кунед. боварӣ дорам ки видео ба шумо маъқул мешавад. тайёр кардани тамата метавонед тамошо кунед. хай болгарский сурха қатъи помидор ай мясорубка гузарондем. баъдан дар деги аловӣ андохта то ҳамин жарид шидану обуш кам шидана кофта меистои дар алови паст меҷӯшониша. баъд камтарак руған меандозӣ, тайёр мешавад. хай ҳам ҳарчиро дар видео нишон додагем, метавонед ки тамошо кунед. سفر کردم به راهی دور عزیزان، به شهری دیگر و ملکی غریبان. سفر کردم به راهی دور عزیزان، به شهری دیگر و ملکی
غریبان دلی تنگم در این عالم نگنجد شدم پزمان نیرویت مادری جان دلی تنگم در این عالم نگنجد شدم پزمان نیرویت مادری جان شدم پزمان نیرویت مادری جان هم اندر فراقم ناله داری به یادی من دلی صد پاره داری تو هم اندر فراقم ناله داری به یادی من دلی صد پاره داری چیسان فرزندتم خاک بر سری من که عمر در غمی من گریه داری چیسان فرزندتم خاک بر سری من که عمر در غمی